салому дуруд ба ҳамаи он нафароне ки ин вақту фурсатҳо моро тамошо доранд. Ин нашри навбатии барномаи трансфер дар амал аст ва мо чун ҳар вақта аз корҳои бозор мегӯем. як кори дигари аллакай анҷом додагӣ дар Бавария ин тамдидкунии шартномаи корӣ бо Эрик Дайер аз Тоттенхем аст. ҳамсафи собиқи Кейн ки дар бари ӯ то соли 2025 истоданӣ аст. муҳлати шартномаи Дайер то ин муддат аст. пас то соли 2025 Бавария фақат гиргирди ҷоизаҳо мегардаду халос. ҳамин тариқ Эрик Дайер боз як мавсими дигар дар Бавария мемонад. дифогари англис аслан аз Тоттенхем ба Бавария бар ивази иҷораи 4 миллион евро моҳи январи имсол гузариш анҷом дод ва ба зудӣ шартномаи иҷоравиашро тамдид кардаанд. ӯро чун бозигари озод даъват менамоянд, зеро шартномаи Дайер бо тими лондонӣ то анҷоми мавсими ҷорӣ аст. бубинед, Эрик аллакай дар сафи тими мюнхенӣ 7 бозӣ гузаронидаву ба як мавсими дигар ҷояшро дар Олмон бароҳат кард. вале аз барои баргардонидани ҷоизаҳо ақаллан ҷоми Олмон дар Бавария бояд ки сахт даст ба кор шаванд. ақаллан вақти наздикшавии бозиҳои марҳилаи плей-оффи дилхо мусобиқа Ҳарри Кейнро ба иҷораи якмоҳа ягон тараф равон кунанд. он сӯи уқёнус бошад, дастаи Месси як трансфери дигар анҷом дод. ин навбат Интер Майами бо писари Редондо бар ивази $8 миллион шартнома имзо кард. ҳамин тариқ нимҳимоягари такягоҳии Федерико Редондо аз Аргентиниос Хуниорс ба сафи даста аз Флорида пайваста шартномаи корӣ миёни ҷонибҳо то соли 2027 муддат дорад ва онро метавонад ба як соли дигар тамдид намуд. Редондои хурдӣ дар чемпионати Аргентина аз соли 22 баромад карда дар омораш 58 бозӣ, 2 гол ва 2 партофти голӣ дорад. қобили қайд аст ки Федерико писари собиқ нимҳимоягари мунтахаби Аргентина ва Реал Фернандо Редондо мебошад. писари кадоме набошад, аз ҳама муҳим ҳамшарии Месси мебошад ва муҳлати шартномаи кулли дӯстону ҳамшариёни Месси ҳам аз рафтани Лео аз Интер Майами сахт вобастагӣ дорад. зеро агар баъди рафтанаш худ ҷомадонғон накардаанд, бехафагӣ ва ягон ду дилагӣ тезтарак гуселашон мекунанд. дар чемпионати Россия ки баъди танаффусҳои ду моҳа навакак сар шуд, акнун кор бо дастаҳои осоӣ бештар мекунанд ва бештари харидориҳо ҳам аз қитъаи моянд. ин навбат дастаи Оренбург нимҳимоягари эронӣ аз Сипоҳон Муҳаммад Гарбаниро бо нархи 1 миллион евро харидорӣ кард. бозигари 22-солаи Сипоҳони Эрон ҳам бо ҳамин ба сафи дастаи Оренбург пайваста. пештар ин бозигари эронӣ дар сафи тимҳои Насоҷӣ ва мунтахаби ҷавонони Эрон бозӣ менамуд. дар 20 бозии мавсими ҷорӣ Гарбанӣ муаллифи 2 голу 1 партофти голӣ шудааст. бошад ки бозии ин нафар ҳам ба мисоли Муҳибӣ дар Ростов рахшону дурахшон бошад ва шумораи голу партофтҳои голӣ ба маротиб зиёдтар шаванд. бозигари якзамон ҷанҷолӣ Спартаки Москва Денис Глушаков бошад, ба чемпионати Арманистон рафт. Глушаков аз ин пас шарафи бошгоҳи Урартуро ҳимоя мекунад, вале дар бораи муҳлати шартнома бо бозигари 37-сола ягон гапи зиёдӣ гуфта намешавад. сармураббии дастаи Урарту бошад Дмитрий Гунко мебошад, ки пештар дар Спартак кор мекард ва бо ин шиносбозиву ҳамшаригарӣ ахиран барои собиқадори футболи Россия дар Арманистон ҷои кор ёфт. бошгоҳи ахири худи Глушаков бошад Спартаки Кострома буд, ки дар сафи он ӯ тирамоҳи соли 2023 дар Лигаи дуюм бозӣ менамуд. аслан собиқ бозигари мунтахаби Россия дар сафи тимҳои Химки, Ахмат, Спартак ва Локомотив бозӣ намуда, зимистон дар машқҳои дастаҷамъии Ростов иштирок дошта буд. хулас ки саргузашти футболии Глушаков бо ин поён наёфтаву ӯ бо чанд тангаи дигар аз Арманистон омада метавонад. гапи охирин аз футболи русӣ ин маблағ масрафкунии футболи дастаҳои русӣ дар авзанаи зимистонӣ аст. ҳама медонанд ки аз ҳама бештар Зенит пул дорад ва ин навбат петербургиҳо 30 миллион евро масраф кардаанд, дар ҳоле ки ҳамаи дастаҳои дигар дар умум бо арзиши 39 миллион евро харидориҳои нав анҷом додаанд. масрафиёти умумии дастаи Зенит 29,85 миллион евро буда, ҳайҳати қаҳрамонони Россияро зимистон Артур бар ивази 15 миллион евро, Педро бо нархи 9 миллион евро, Нино бо нархи 5 миллион евро ва Илзат Ахметов бар ивази 850 000 евро пурра кардаанд.
باید قید کرد که دسته‌های دیگر پرمیر لیگ روسیه باشند در عموم 39 میلیون یورو مصرف کرده‌اند. در زینه دوم از میان دسته‌های زیاد مصرف کردگی در بازار سپارتاک است که با ارزش 13 میلیون حمله‌ور منفرد اوگالده را خرید و این هم بازیگر یگانه نو در دست گردید. در زینه سوم باشد کراسنودار قرار گرفت که 18 میلیون یورو بهره آوردن نیمه‌بازیگر تکیه‌گویی کوین کاستانیو 7.3 میلیون یورو و ویکتور سا 1.8 میلیون یورو مصرف کرد. یگانه دسته روسیه که زمستان یگان خریداری انجام نداد این دیناموی مسکو می باشد. این دسته را به نظرم پولش تمام شده است که یگان کس نخرید. زنیت که پولش بسیار است در کار شود چند دسته های دیگری روسی را خالی می کند. این بود پایان برنامه ترانسفر در عمل. تنسیت و پولدار باشید.